дусти ҷонӣ дар ҳаёт буда метавона? البته که میتونه. همین حال دوستای حاضر بسیار دوستای موسمی هستند زیادش موسمی هست шумо метавонед ози ҳамун ягон дусти ҷонитона занг бизанем бигӯем ки срочно амада $100 дар кора хай ака срочно да дози 1000 сомон ёфтан любой одам да камтарак проблема باوری یک سخت نمیخوای پنجون نه پنجون гап нест акаҷон дусти ҷонира айнонӣ чӣ хел фарқ кардан мумкин براتون یه проблема در غلطیدگی من $100 در کوره بله در دوستی باوری نکم حتما باوری دارم. باوری فقط به خدای عزوجل دارم як ташда занг мезанӣ мегӣ ки ман як камбудӣ дорам як проблема дорам ози мада срочно $100 дар кора давай با گپ میزنیم ҳамун ҷурае ки худат боварӣ дорӣ ки ҳамутра дар пастӣ намепартояд قسمش گفتی مردمی تاجیکی نمیخریم نه که من خودم کش میکنم دوستی جانی باشم бисёртар дар ҷавонӣ мешавад хеле боигаритона дар чӣ мебинед در چی هیچ салом алейкум ба ҳама тамошобинои канали TOJIKON HOLIDAY. имрӯз мо тасмим гирифтем ки як барномача ташкил кунем ба номи як савол. дар ин барнома мо ба кӯчаҳои шаҳр мебироему ба шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистон ҳар гуна саволҳо метему фикру андешаи ора оиди ҳамин саволҳо мефаҳмем ва видеора то охирша тамошо кунен лайк мондану подписатсия кардана фаромӯш накунен. инчунин шумо метавонед дар комментария фикру андешаи худтона нависен ҳатто метавонед саволҳое бинависен ки ҳамун саволҳое ки шумо мехоҳед мо ба шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистон савол битем ва дар барномаи дигарӣ ҳатман ҷавоби саволта мебинӣ. дар ҳамин рақамҳои зери видео буда дуроен муроҷиат кунен ва саволҳотона пешниҳод кунен. Вайбер ҳаст. TOJIKON HOLIDAY. Салом алейкум. Ярдум минута кака. Фасли баҳр омада муборактон шава пешаи ҳамао. Бойгаритон ада чӣ мебинед ака? бойгариро дар саломатӣ мебинам дар вақти хуш мебинам дар ватани тинҷ обод мебинам дар баҳор мебинам дар рӯи фархандаи мардами азизи тоҷикистон мебинам ҳам хирсандӣ аз ин дигар зиёди дигар назан акаҷон хубен саломатӣ хуб фасли баҳор муборак шава ака бойгарии хитон ада чӣ мебинед ака бойгари дар саломатӣ асос саломатӣ тинҷи ами бойгари سلامتی ба ғайр аз саломатӣ پدر و مادر زندگی خوب салом алейкум назан ака хубен саломатӣ хуб коротин фасли баҳор муборак шава رحمت شما دارم مبارک якда савол доштем акаҷон бойгарии хитон ада чӣ мебинед ака бойгари من در تاجیکستان نمیده همه تنجی امانی ба ғайри شخر سندی بهار سالسدت رحمت شما бойгарии хитон ада чӣ мебинед бародар در سلامتی ба ғайри یکم سلامتی میسته якум саломатӣ وقت پدر مادر دست بگیری تامین дар ҳамин ҳаёт хушбахтиро дар чӣ мебинед хушбахтии хитона وقت خود ما در سلامتی ба ғайри саломатӣ پدر مادر яъне будани падару модару назан тағо хубен саломатӣ хуб коро тинҷ баҳор муборак бошад фасли баҳор коро хуб ҳама тинҷ якда савол доштем акаҷон бойгаритона дар чӣ мебинед дар ҳеҷ ака мо қаттон ягон гап безезаб ман гап нест тамом ака дусти ҷонӣ дар ҳаёт буда метавона акн бародари азиз ҳозир акн ин масъала бисёр масъалаи фалсафаи гуфта мешавад бисёр чиқр аст ҳамин ҳозир дӯстои ҳозира бисёр дӯстои мавсимианд зиёдаш мавсимиаст бисёраш мавсимиам баҳорӣ ҳамин дӯстои баҳориш зиёд шудагиа дӯсти ҳақиқӣ дар ҳаёт буда метавона البته که میتونه. дар ҳаёт дӯсти ҷонӣ буда метавона خیلی رد که یخ میشم دوستی خیلی که کم تم
وجود داشته باشه. اگر که صفت وجود نمیداشته، اگر این آدمو با آدمو باور نمیکردن. дар ҳаёт дӯсти ҷонӣ буда метавона? میتونه. дӯст зиёд дорен шумо? من هزار باشه که خدا دوستای خوب دارم، بسیار دوستای خیرتمند دارم، دوستای انا دانشمند دارم. انا هر یک لحظه که با اونا هستم من هم وقت از اونا یک درس زندگی میآموزم، یک خصلت‌های خوب، خصلت‌های نیک آدمی از اونا میآموزم. بسیار کوشش میکنم با همون دوستای خوبم باشم. خیلی هست و جورگی هست. دوست خیلی هست. ҳастанд бисёрам? یک کمه او خیلی بسیار دوست دارم. дӯсти ҷонӣ چی؟ دوست جانی کمه. бисёртар дар ҷавонӣ мешавад хеле а? бисёр ҷуро дорем. هستن شناسا. дӯсти ҷонӣ ҳам ҳаст? هسته. шахсан хитон дӯсти ҷонӣ дорен? من راستی که پیش چی گفت قسمش گفتی مردمی تاجیک نمیخریم نه که من خودم کوشش میکنم دوستی جانی باشم. дӯсти ҷонӣ дорен? دوست دارم. умуман یک تا خواهرچه هست. хоҳарчатон? انا همین خواهری من. 9 تا فرزند کردیم. ихе мардина дӯст ҷаҳон مردینه دوست کم دارم. لیکن دارم. من ساسید ندارم. надорем. ба дӯсти ҷонӣ 100% бовар кардан мумкин аст ё не? ба фикр. о? дӯсти ҷонӣ да 100% бовар кардан ба фикри худат мумкин аст ё не? نمیفکر. نمیشه بودم چی بودم چی میکنی؟ 100% дӯсти ҷонӣ да бовар кардан ба гуфти шумо мумкин аст ё не? ممکن نیست. не? نیست. ҳозир ҳамун дӯстое ки мисол камая гуфтен дӯсти ҷонӣ ҳамо да то чӣ андоза боварӣ дорен ака? تو هم باوری هست آخه. اینجا فهمیده میشه 100%. 100% намешавад. نمیشه. фаҳмо. дӯсти ҷониро айнонӣ чӣ хел фарқ кардан мумкин? اکم برادر عزیز این که یک کاتگوری هست که این فهمیدن با یگان عمیقی نشان کردن نمیشود. این یک چیزی است که در حیات میبینی، در درس میبینی، در بعضی حالت ها میبینی، آزمایش میکنی، میبینی که در حقیقت اون چیزی که میگفتن، اون چیزی که امید داشتی اون چیز نیست. برای همین вақт нишон метавонам. وقت نشان بله. яъне ки дӯст ки ҷонӣ бошад ту метавонӣ 100% вайда бовар кунӣ اگه байни якдигар. باوری اگه سخت نیو خیلی پنجون. гап нест акаҷон. нигоҳ кун, мо як санҷиш гузарондастем. ту метавонӣ ҳозир телефон тагирӣ як ҷураи наздик та ҳамун ҷурое ки меги ҷураи ҷониян доверия дорӣ, ҳамода боварӣ дорӣ. як ташда занг мезанӣ меги ки ман як камбудӣ дорам, як проблема дорам, ҳозир мада срочно $100 дар кор аст. мисол метавонам хеле як санҷиш бигзаронем ҳамун ҷурое ки боварӣ дорӣ ай ҳамо. мо хостем як ҳамин камтарак санҷиш бигзаронем. шумо метавонед ҳозир ҳамун ягон дӯсти ҷонитона занг бизанем бигӯем ки срочно мада $100 дар кор аст. чӣ хел ҷавоб метавонед? اگه با فکرم دوستای ما قدر سومدار نیستن و хая дута сеташа мегӣ. خیلی میسنجی. як просто гром ки мемонем мо бифаҳмем ки чӣ ҷавоб метавонам ин бародару. در کدومش زنگ بزنم حیران. ну боиш да занг зад бугӯ ки мақсад ба фикри худат камтар сумдор будагишта. мегӣ ки мада срочно камбудӣ ғалтидай я $100 дар корай чанд хай метавонӣ اولا کنم ёрдам نه کدوم کانالی شما؟ мо интернет TOJIKON HOLIDAY. منصور نگمت. мансур нигматов. акам намеша охи дӯст гуфтем брат. ما دوستمون اکا می نویسیم اکا. дӯсти ҷонӣ ки гуфтем любоиш ҷонӣ ҳам набошад ин доверият карда битонӣ да. хай ку як месенҷи ҳо ҳамун ҷурае ки ту худат боварӣ дорӣ ки ҳамутура дар пастӣ намепартояд. تو زنگ میسنجیم. ку як табират кун. الله نوروز سوزی. میشه دک جوی؟ ها؟ ها کورو سوزه؟ میشه شکر اما. براتون یا پرابلم داره غلطیدگی من $100 در کوره. نیسته؟ چند سون داری؟ ریمون کرده تام. نداری سون؟ نه اون یک کام تا باز گیریم اون باش دادیم. حاضر نیست؟ گیریم کام پروژه گیریم اون. سراغ نداره کور بود. سراغ نداره کور شده اگه بود نداری؟
Это чиков, они махтала газан. Сум да кора. Сум додати. А? Сум додани, охи сад додани, охи биодотен, охи вазин ки додан. Давай ба гап мезанем. гап нест раҳмати калом брат Ама қашармонда шуде бас нест. Алло. Алло, Салом алейкум. салом алейкум. Чӣ хебра? Созтин? Рама, соз Саломати ҳо хубтин? Хонагӣ ҳам кисатин ҷам? Меша шукронаи худо. Чо кади? Дар куҷое бирафт? Кору қатим ку? раҷо ман 1000 сомон дар кора. Нафаҳмидам. ман 1000 сомон дар кора. Чима пенсияне? Срочно проблема. Тар кор дорум. ҳал кардам дар кора. То бегоҳониё. То бега дар кура? О, 1000 сум, 1000 сум акы ҷура дар барм надорум. Медонӣ 500 сомон дорум. 500 сомон. Мешава 500 сомон хат биёд. Метавонӣ агу пестигабо мегирӣ охи. мешавад брат. Хайр, чикро омади занг зан хат кус 1000 сум надорум барои дар барм надорум. 500 сомон ҳаст метим та. О, шид майл брат. ҳол мерам ба занг мезанам. Зан зан. Хоб. И ки буд? Дӯстон. дӯсти наздик? О, ай бародар боварӣ дошти ки дар пастӣ намемонад? бародар хуб ай. Хай инам фаҳмидам мумкин пул надошта. хай ака срочно да дози 1000 сомон ёфтан любой одам да камтарак проблема. мисол вақт боша хай дигар гап не ки срочно мепурси 1000 сомон ай ки чӯ хай ҳама наметавонанд ёфта. шид бародар раҳмати калом барои ки иштирок карди. далчи қати касе чақчақ дошти анга буд ки буд гап заданги ба дӯстотон бисёр бовар мекунед. акн бародари азиз худо боварӣ фақат ба як худои аззаваҷалла дорам. мегӯям ки кӯшиш кардам дар кор аст ки ҳамин эҳтиқоду эҳтиром байни дӯсто бояд бошад ҳамин чиз. мақсад 100% доверият кардан боварӣ кардан ба дӯст мумкина ё ки не? 100% фақат ба худо боварӣ дорам. беҳтарин ҷавоб бирӯз бо шумо мегӯед ки ман гап задан наметавонам. масъала гап дастаст ман. гап нест ака раҳмат. мақсад шикаст хӯрдан мумкина агар 100% доверият. 100% дар любой вақт. гап нест акаҷон. хушбахт бошем барори кор ака. бале дар дӯсти боваринокум ҳатман боварӣ дорам. яъне ки шумо мегӯед ба дӯсти ҳақиқӣ 100% бовар кардан ягон риске надора. раҳмат акаҷон. раҳмат барои шумо. саломат бош. корот бо раҳмат инҷ. Меша раҳмат. барори кор акаҷон. барори кор шумо. раҳмати калом.